آب همچون سرچشمه حیات سزاوار احتیاط و احترام و ارزش‌گذاری شایسته است. آن را باید عاقلانه و صرفه‌کارانه استفاده بریم، قدر نماییم و برای نسل‌های آینده حفظ کنیم. бузургтарин неъмате ки сабабгори ҳастии инсоният ва тамоми мавҷудоти олами ҳастӣ ба ҳисоб меравад об аст ва об ба ҳама мавҷудоти олам ҳаёт мебахшад ва хӯрамию шукуфоии табиат низ аз об аст. махсусан об дар зиндагии рӯзгори инсоният нақши беандоза бузург дорад. покию назокат ва нафосату тозагии рӯзу рӯзгори одамӣ аз об вобаста аст ва об манбаи солимии инсоният ба шумор меравад. вобаста ба оне ки об дар ҳастии инсоният ва мавҷудоти олам чӣ нақше дораду беоб ба чӣ гуна душвориҳо метавон дучор шуд, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар созмони бонуфузи байналмилалӣ Созмони Милали Муттаҳид масъалаи обу иқлимро ҳамчун масъалаи глобалии умумибашарӣ ба миён гузоштанд, ки аз ҷониби аксар давлатҳои дунё пазирифта шуд ва оид ба ин пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон қаъдномаи Созмони Милали Муттаҳид қабул гардид. бо қабули 10-солаи байналмилалии амали об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 натиҷаҳои неку назаррас ба миён омада барои таъмини рушди устувор заминаи дар асл ҳам воқеӣ гузошт. ҳадафҳои ба миёнгузоштаи 10-солаи амали об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 барои аз байн бурдани мушкилоти беобии аҳолии сайёра имкониятҳои мусоидеро ба миён овард. махсусан дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои амалӣ намудани ҳадафҳои пешбинигардида чорабиниҳои муҳиму асосӣ рӯи даст гирифта шуда барои бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намудани аҳолии шаҳру ноҳияҳои мамлакат корҳои назаррас ба иҷро расида истоданд. кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколатдори давлатӣ пешбурди сиёсати давлатӣ дар соҳаи коммуналӣ, идоракунии хоҷагии манзилию коммуналӣ аз ҷумла таъмини оби ошомиданӣ, рафъи обҳои партов, беҳдошт, баровардану безарар намудани партовҳо, ободонӣ, нигоҳдошти фонди манзил ва сабзкориро ба уҳда дорад. бо дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва кӯмакҳои молиявии шарикони рушд дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат барои таъмини аҳолӣ бо оби тозаи ошомиданӣ лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ фаъолият доранд, ки бо татбиқи ҳамаҷонибаи онҳо дастрасии аҳолӣ бо оби нӯшокӣ беҳтару хубтар мегардад. лоиҳаи обтаъминкунӣ ва беҳдошт дар деҳот, ки барои беҳтар намудани ҳолати кунунии соҳаи обтаъминкунӣ ва беҳдошт дар деҳот равона гардидааст, ноҳияҳои ҷануби вилояти Хартон аз он ҷумла ноҳияҳои Вахш, Кушониён, Ҷалолиддини Балхӣ, Дӯстӣ, Ҷайҳун ва ноҳияи Восеро дар бар мегирад. фармоишгари асосии лоиҳа Кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буда, лоиҳа аз ҷониби Маркази идораи лоиҳаи рушди инфрасохтори маҳаллӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқ карда мешавад. Кумитаи хоҷагии манзилию коммуналӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон кӯшиш ба харҷ медиҳанд то сатҳу сифати хизматрасониҳои коммуналиро хубтару беҳтар намоянд. дар ноҳияи восеъ корҳои тибқи лоиҳа ба нақша гирифташуда дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор доранд. лоиҳаи мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва маблағгузории Бонки ҷаҳонӣ амалӣ мегардад. дар доираи татбиқи лоиҳа дар ноҳияи восеъ барои иҷрои корҳои сохтмонӣ ва силгарӣ 25 шартномаи пудратӣ ба имзо расонида, дар асоси он сохтмони 5 нақшаи обтаъминкунӣ ба анҷом расонида шуд. аз он ҷумла нақшаи обтаъминкунӣ Тосқала 7 деҳа барои зиёда аз 27 000 нафар аҳолӣ, нақшаи обтаъминкунӣ Чила 14 деҳаро дар бар гирифта
барои зиёда аз 60,000 нафар аҳолӣ пешбинӣ гардида. нақшаи обтаъминкунии ҷавонӣ бошад 3 деҳа ва зиёда аз 17,000 нафар аҳолӣ деҳаҳои ҳудуди ҷамоатро бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин намуда, аз нақшаи обтаъминкунии пӯшиёни миёна 5 деҳа ва зиёда аз 15,000 нафар аҳолӣ бо ба истифода додани нақшаи обтаъминкунии гултепа 17 деҳа ва зиёда аз 59,000 нафар аҳолӣ дастрасиро бо оби тозаи нӯшокӣ пайдо намуда. дар маҷмӯъ дар ноҳияи восеъ 46 деҳа бо оби нӯшокӣ бо сифат ва безараргардонидашуда мувофиқ бо талаботи меъёрӣ 22336 метри кубӣ дар як шабонарӯз барои 176,000 нафар аҳолӣ таъмин гардидаанд. бо бунёди обанбори мавзеи дашти дилӣ 8 деҳаи ҷамоати деҳоти бобошоён ва оби тозаи ошомиданӣ таъмин карда мешавад. аз обанбор то ба дохили деҳаҳо қубурҳои обгузари қутрашон гуногун гузаронида шуда дар як қисм деҳаҳо аллакай аҳолӣ бо оби тоза таъмин гардиданд. аз норасогии оби тозаи нӯшокӣ мардум азият мекашиданд, аз роҳҳои дур об мекашониданд. бештари вақти аҳолии ин деҳаҳо махсусан занон дар ҷустуҷӯи об сарф мегардид. акнун бо омадани оби ҷонбахш мушкилоти норасогии об аз байн рафт. дар ҳар як ҳавлии сокини деҳа об фаровон аст. аз ҳамин ташаббусҳои роҳбари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки дар созмони милали муттаҳид масъалаи таъмини обро дар ҳамаи дунё муаррифӣ кард тоҷикистонро, аз ҳамин дастури супоришҳои он гурӯҳи лоҳияи обтаъминкунӣ ва рушди деҳот дар ноҳияи восеъ соли сеюм аст ки дар ин ҷо як ин лоҳия амалиёти худро гузаронида истодааст. бо ташаббуси ҳамин гурӯҳ дар 34 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ аллакай сохтмони хонаи санитарӣ хоб дар ҳамаи деҳаҳо таъмин кардани об бо суръати баланд идома дорад. мо имрӯз аллакай 27та иншооти санитариро дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ барқарор кард ҳамин лоиҳа. боз 7 муассисаи таълимӣ дар кор сар шидагӣ то рӯзи наврӯзӣ омодаи кор мебошанд. аз ин дастгирии умуман сардори давлат на фақат лоҳия ёки гурӯҳи обтаъминкунӣ дар ноҳияи восеъ, балки тамоми мардуми шарифи тоҷикистон аз ҷумла ноҳияи восеъ изҳори миннатдорӣ мекунад ва ба сардори давлат, чунки деҳаҳое буданд ки моҳҳо аз нарасидани об танқисӣ мекашиданд. имрӯз гуфта ба ҷоиз аст ки бо ташаббуси ҳамин сардори давлат ва ҳамин лоҳия аллакай қишлоқҳо бо оби нӯшиданӣ тоза таъмин карда шудаанд. мо умуман ҳамчун як шаҳрванди восеъ аз дастгириҳои ҳамешагии сардори давлат изҳори миннатдорӣ мекунем ва таманнои он мекунем ки ҳамеша сулҳ, ваҳдат, оромӣ дар Тоҷикистон пайдо бошад. обҳо аз ҷӯи заҳбурҳо мешуданд ки аз рӯи қонуни тиббӣ ҷавобгӯ набуданд. ифлос ба касалиҳои бисёрро ба миён оварданд. имрӯз хушбахтии мардуми 250,000 нафараи аҳолии восеъ аз ин кор бовар ки хурсандӣ ҳадду канор надорад. корҳои васлу насби обченкунакҳо дар маҳаллаҳои аҳолинишин идома дорад ва ҳар як манзили истиқоматӣ бо обченкунак таъмин мешавад. ин албатта барои пешгирӣ аз талафоти беҳудаи об ва сарфакорона истифода бурдани он мусвидат менамояд. лоиҳае ки имрӯз дар ноҳияи восеъ рафта истодааст дар марҳилаи анҷомёбист. аҳолии ноҳия бо оби нӯшокӣ таъминанд ва барои кам намудани талафоти оби нӯшокӣ обченкунакҳо насб шудааст ва айни замон кор дар ин самт идома дорад.
дар деҳаи баҳористон ки беш аз 200 нафар аҳолӣ дорад, васлу насби таҷҳизоти обтақсимкунӣ ва чоҳҳои бетонӣ идома дорад. дар ин деҳа низ мушкилоти беобӣ ба назар мерасид. имрӯз ки хати об ба маҳалла оварда шудааст, аҳолии деҳа хело ҳам миннатдоранд ва пайваста шукргузорӣ менамоянд. вақте ки ҳамин иқдом аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷумла бо ташаббуси пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон рӯи кор омад, деҳаи мо беҳад хурсанд шуданд, чунки солҳои зиёде аст ки деҳаи мо аз об танқисӣ мекашид. мо ҳамавақт шукронагузории ҳукумат ва ҷаноби олиро мекунем ки барои таъмин кардани оби нӯшокӣ барои масалан халқи мо як дастгирии хубе карда истодааст. Таҳсола барои оби тоза, об барои рушди устувор, масалан дигар ташаббусое ки глобалие ки масалан ҷаноби олӣ кардааст, ҳамин татбиқиш дар деҳаи мо, дар халқи мо, дар ноҳияи мо ман амалӣ шуда истааст. дар деҳаи мо зиёда аз 200 нафар аҳолӣ зиндагӣ мекунад. аксарияти онҳо то ҳамин рӯзҳо ба воситаи даст айчашма об мекашонданд. раи дароз зиёда аз 1 километр, айдам зиёдтар. лозим меояд ки ба қадри ҳар як қатра об бирасем ва ин неъмати бебаҳоро самаранок дар зиндагии рӯзгорамон истифода барем. зеро об нуру зиё аст, об файзу сафо аст, об сароғози зиндагию рӯзгор аст. албатта талошҳои пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҳз ба ҳамин хотир аст ки мардум аз ин неъмати бебаҳо бархурдор бошанд ва онро қадр кунанд ва ба сарфи беҳудаи он роҳ надиҳанд. сифати корҳои сохтумонӣ пайваста аз ҷониби масъулини маркази идораи лоиҳаи рушди инфрасохтори маҳаллӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон назорат карда мешавад. корҳои тибқи лоиҳа ба нақша гирифташуда дар муҳлатҳои муайянгарида бо сифати баланд ба иҷро расонда мешаванд. мо аз 5 август соли 2024 зиёда аз 72 километр қубурҳоро ба 8 қишлоқ кашидем ки аз ин 15 километраш хати магистралӣ мебошад. боқӣ монда дар мобайни мо аллакай ба як деҳа аз 10 октябр сар кара оби нӯшокӣ кати таъмин кардем. 173 хоҷагӣ бо об таъминанд. бисёр миннатдорӣ мекунанд. суханҳои наз моя дастгирӣ мекунанд. бо дастгирии халқ албатта мана мо ҳамин корро пеш бурдем. ба рӯи сохтмони 5 нақшаи обтаъминкунӣ ба ҳолати имрӯза як қатор корҳои сохтмонӣ назарраст ба анҷом расонида шуда аст. аз он ҷумла насби шоҳқубурҳои полиэтиленӣ қутрашон гуногун 110 километр, насби қубурҳои полиэтиленӣ байни маҳаллавӣ қутрашон гуногун 353 километр, пармакунӣ чоҳҳои амудӣ 14 адад, барқарорсозӣ чоҳҳои амудӣ 3 адад, сохтмони ҳавзои фишории танзимӣ 10 адад, сохтмони ҳавзои обӣ танзимӣ 7 адад, барқарорсозии ҳавзои обӣ тоза 2 адад. бо ин васила як қатор корҳои сохтмонӣ дигар аз он ҷумла насби таҷҳизотҳои нармкунаки об, сохтмони иншооти безаргардонии об, насби обкашҳои барориши якум ва дуюм, насби трансформаторҳо, насби қуттиҳои оҳану бетонии обҳисобкунакҳо, соҳилмаҳкамкунӣ, гузарондани хати қувваи барқ, корҳои тахту ҳамворкунӣ ва сабзу хӯрамгардонӣ ба анҷом расонида шуд. дар баробари таъмини аҳолӣ бо оби тозаи нӯшокӣ ҳамчунин тибқи корҳои ба нақша гирифташуда аз ҷониби лоиҳа дар назди 34 муассисаи таълимӣ ва дар 16 маркази саломатӣ бунёди иншооти санитарӣ ба роҳ монда шудааст.
аз ин шумора бештари онҳо сохта шуда мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта дар боқимонда иншоот корҳои сохтмонӣ ҷараён дорад. мо кормандони маркази идораи лоиҳа хеле хуб дарк менамоем ки дар назди мо масъулияти бузург гузошта шудааст ва мо ҳамаи донишу малакаи касбии худро баҳри он равона мегардонем ки нақшаву супоришҳои дар назди мо гузоштаро сари вақт софдилона ва ба сифати баланд иҷро намоем. умедворем ки дар таъмини аҳолии деҳот бо оби тозаи нӯшокӣ бо роҳи беҳтар намудани инфраструктураи деҳот саҳми арзандаи худро мегузорем. лоиҳаи обтаъминкунӣ ва беҳдошт дар деҳот яке аз лоиҳаҳои муваффақ ба шумор рафта танҳо барои таъмини аҳолии деҳот бо оби нӯшокии тоза равона гардидааст. мусаллам аст ки аксар мардуми деҳот аз оби тозаи нӯшокӣ ба меъёрҳои санитарию беҳдоштӣ ҷавобгӯ таъмин набуданд ва аз оби борону оби дарёю ҷӯйҳо истифода мебурданд ки ба саломатии онҳо бетаъсир намемонд. ташаббусҳои глобалии президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар масъалаҳои обу иқлим маҳз ба ҳамин хотир аст ки сарчашмаҳои обҳои мусаффо ҳифз карда шаванд то ин ки аҳли башар тавонад аз обҳои софу мусаффо ва ба солимии онҳо мусоидаткунанда истифода намоянд. ин коре ки дар ҷумҳурии мо шудааст, мана ҳозир боло 36 қишлоқ бо об таъмин, 8 мана деҳа ба об таъмин мешавад. ин коре ки дар инҷа шудааст, мумкин кам мамлакатҳо ин хел корҳо ба анҷом расида истодааст. ба 8 деҳа 72 километр қубурҳоро гирифта дар ним сол ина кашида, дар ҳамин ҷамоати вайсуф дар 8 деҳа қариб 39 000 оила соҳиби оби худӣ мешаванд ки ин қариб 25 000 одамро дар бар мегирад. умуман он ҳама тадбирандешие ки аз ҷониби роҳбарияти давлат ва ҳукумати мамлакат роҳандозӣ мегардад пеш аз ҳама барои баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии рӯзгори мардуми кишвар равона гардидааст ва корҳои ба анҷом расида аз он шаҳодат медиҳад ки дар ин самт натиҷаҳои неку самарабахш ба миён омада сифати зиндагии аҳолии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ рӯ ба беҳбудӣ ниҳодааст. тоҷикистон дар саргаҳи обҳои мусаффо ҷойгир аст ва обҳое ки аз чашмаҳо ва домани кӯҳу дараҳо ба водиҳо ҷорӣ мегардад дар баробари софу мусаффо буданашон хосияти табобатӣ дошта ба рӯҳу равони кас солимӣ ва қувваю нерӯи тоза мебахшанд. дар таркиби оби чашмаҳои тоҷикистон ноумгӯи зиёди элементҳои химиявӣ мавҷуд аст ки ба тани инсон фоидабахшанд.